ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, шерпалангони ҷангал. Аллакай 4 буқача буд, 2 тайга бубача кардан, мақсад ки 6 ташидан. Ина буқачаҳои беҳтарин, бақувват, хурдагӣ шикаму сер, аҷӯиб буданд. Бетаъриф да, мақсад инам хай намедонам бухабуқу маълуманд, вале эм хурдагӣ нестанд, фақат каҳ хурдагиянд. Мехӯранд каҳху нав 2 рӯз 3 рӯз шид сар шукагин 2 кило саҳар 2 кило бегаҳ. Кунҷура, камикурд, урди ҷугорика. Арараш дода истем шуда. Ина бақувватиша нигаҳ кунед. Чӣ хел бақувватай. И карпат нест, и чиста моли хунагияй. Беҳтарин. Бақувватинам нигаҳ сапалура, бузбалагира бин, баландира бин. Беҳад молои хубанд ё. Карпат нест, чиста деҳқонӣ, деҳқонхонагӣ. Инаи алашам беҳтарина. Инаиш карпатай. Ишам карпатай, 2 та карпатай. Инаи шветай, инаи шветай. И дигариш я сафедай, ижам падараш беҳад падари хуб буд. Буқашам беҳад буқачаи хубай. 4 та буд, аллакай 6 ташиданд. Хурдаесан, эм шудодаесем, ина хурдаесан. Дувақтияй, қариби қати 3 вақти шумени, 3 кило саҳар, 3 кило абед, 3 кило бегаҳ. Инаи шветай. Иш карпатай. Бузбалагидам беҳад бузбалаҳанд. Ина нигаҳ кунӣ, маълуманд хай. Унав алаш бу ҳамаш да калоне, ӯ алайгаришам бақувват, 2 та карпатай. Я та швед. И 2 тайгаш молои